қонунҳои ҳайратовари кишварҳои дунё. фаронса бо хӯрокҳои болаззаташ дар дунё машҳур аст, аммо дар он ҷо ба хонандаҳои синфҳои ибтидоӣ истеъмол намудани кетчупро манъ карда шудааст. Милан, Италия. шахсоне ки мехоҳанд ба шаҳри Милани Италия сафар намоянд, онҳо бояд дар навбати аввал дар кӯча бо табассум гаштанро омӯзанд. дар ин ҷо қавоқ гардонда гаштан қатъиян манъ карда шудааст. кормандони шаҳрдорӣ дар Милан хандида табассум намуда хурсанд гаштани ҳамаро мехостанд. агар дар ҷойҳои ҷамъиятӣ одами бо қавоқи гиронда ба назари кормандони полис афтад, албатта ба ҷарима кашида мешавад. туркманистон. ҳукумати Туркманистон аз давлатҳои дигар ба кишвар ворид намудани мошинҳои рангашон сиёҳро манъ кардааст. касе ба тарзи яклухт бо савдои мошин машғул гардад, ҳатман ранги сафедро интихоб намуданаш тавсия дода мешавад. аз сабаби дар миёни халқҳои Осиёи Миёна бо бахт ато намуданаш машҳур будани ранги сафед, ҳукумати Туркманистонро ба ҷорӣ намудани чунин қонун водор кардааст.